برادر خیلی اشی نشتگی بدین میگیریم ستایی برای سلامتی. برات من خیلی دورم ای چیزا دست کشتگیم راستیدم. من پروستا برای شما را دیدنی اومدم برات. چی میگه؟ Та дина рӯза қатъиман ҳамҷа чекушка зада мешиш на аки правильно включадорӣ. То дина рӯза қати шумо будам, ҳозирам қати шумоям, неки беинаи чизо. баша чизе ки айудаш промода наметони ваъда нате бо нақапум та ки пага ҳами чиз кати. гӯш ко, ман ҳами чиза ҷавоб мегум, ман ҳами чиза баҳс кардам ва ҳами кругда исбот мекунам ки ман намекунам ҳами кора. гӯшки мотра мардак гуфта иҷа таклиф кардем. анамира назани ты аниқ мардак нестӣ. агар мардакиро шумо дар ҳами бинен, ман туф кардам дар рӯи мардакитон. ман гуфтам ки аниқ мардак. дар ҳамин вазъиятҳо суханҳои модарам дар ёдам мезанад. писаре ки менӯшад ва мекашад модараш рӯи ҷаннатро намебинад. писарам, модаратро дузахтӣ накун.